раёсати корҳои дохилии шаҳри душанбе рӯзи ду феврали соли 2ч аз боздошти се ронанда барои ташкили ҳаракати гурӯҳӣ ва хатарзо дар маросими туй хабар дод саҳнаи феврал дар шабакаои иҷтимоӣ наворе нашр гардид ки дар он лаҳзаи ҳаракати гурӯҳӣ ва даҳ ғалона вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби як гуру ронандагон инъикос ёфта буд дар навор ҳамчунин дида мешуд ки се ҷавон худро аз тирезаҳои павлуи мошини тамғаи опел ба берун бароварда ҳолати хатарнокро ба вуҷуд оварданд вобаста ба ҳолати мазкур аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ва раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ як қатор чорабиниҳои санҷишӣ гузаронида шуда дар натиҷа муайян карда шуд ки ин ҳодиса дар ҳудуди ҷамоати деҳоти қаратоғи шаҳри турсунзода рух дода ронандагоне дар навори никос ёфта ва мусофирони онҳо ҳангоми иштирок дар маросими тӯй ба чунин қоида вайронкунӣ даст заданд вобаста ба ин ронандагони мошини тамғаи опел рақамҳои қайди давлатиаш 0 0 ап 0ф амирҷонов ҳокимҷон мошини тамғаи кия рақами қайди давлатияш шастучр 00 оу 0к шодизода рустам ва ронандаи мошини тамғаи таёта рақами қайди давлатияш ҳаштоду ҳашт- ҳаштодунӯ aр 0к нуру фаридун боздошт карда шуда وستوای نقلیات آنها به جریمگوی موقتی دسترس کرده شد همزمان نسبت به نامبردگان طبق طلبات ماده 328 کادکس حقوق ویرانکنی معموری جمهوری تاجکستان پرتکال معموری ترتیب داده شده جهت قبول قرار قانونی به دادگاه ارسال کرده شد گفته می شود در این ملی پایتخت ماده 328 барои иштироки ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳангоми ҳаракати муштарак дар шаҳрҳо ва дигар маҳалои аҳолинишин дар амалҳое ки ба ҳаракат дар роҳ халал мерасонанд ё ба бехатарии ҳаракат таҳдид менамоянд ҳамчун ҷазо ҷарима ба андозаи аз се то панҷ нишондиҳанда барои собҳо аз дусадушонздаҳ то сесадшаш сомонӣ ё маърум кардан аз ҳуқуқи идораи воситаҳои нақлиётро ба муддати се моҳ муқаррар кардааст